зимистони солҳои 2007-2008 аниқтараш моҳи феврали соли 2008 ҳавои сарди зимистон барои Тоҷикистон хеле тоқатфарсо омад. норасоии шадиди нерӯи барқ бар алло ба мушоҳида расиду воридоти он барои кишвар номумкин шуд. нерӯгоҳи барқёбии нораг низ иқтидор аз даст додаву ба ҳолатҳои хатарноки техникӣ мувоҷиҳ гардид. барқ на танҳо дар рӯстаҳо, ҳатто дар пойтахту иншооти гуногуни ҳаётан муҳим низ маҳдудтар шуд. сардиҳоро ҳавосанҷон дар он вақт монанд ба сармои рекордии соли 1932 арзёбӣ карданд ки он аз 10 то ба 26 дараҷа расида буд. дар чунин сардиҳо бештар аз ҳама муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ба мушкилӣ дучор шуданд, зеро гарм нигоҳ доштани утоқҳо ғайриимкон буд. дар таваллудхонаҳо таҷҳизоти дизелӣ барқдиҳанда истифода мегардид, аммо он ҳам илоҷи воқеъ шуда натавонист. масъулони соҳаи тандурустӣ дар он вақтҳо расман аз фавти 20 тифли навзод хабар доданд. иттилои ғайрирасмӣ ин шумораро 7 маротиба бештар нишон медод. дар он рӯзҳои сармо сокинон ба чӣ соне ки набуд макони будаашонро гарм мекарданд. барои асли воқеаро ба мардум фаҳмонидан расонаҳои чопӣ ташаббуси бештаре ба даст доштанд. пас аз дидани чунин манзараҳо дар соли 2008 ҳар сокини Тоҷикистон эҳсос кард ки барои устувории кишвар иқтидори энергетикӣ лозим асту истифодаи сарчашмаҳои мухталифи энергия. аз зимистони ғайримуқаррарии соли 2008 4 сол сипарӣ шуд ва татбиқи нақшаҳои гуногуни энергетикӣ таррезӣ гардиданду сарчашмаҳои маблағгузорӣ низ пайдо шуд. тобистони соли 2012 дар шафати таваллудхонаи рақами 1 шаҳри Душанбе амалшавии тарҳи энергетикии ғайриоддие таваҷҷӯҳи аксариятро ба худ ҷалб сохт. чунин лоиҳаҳоро мо дар Тоҷикистон дар ду мавзеъ амалӣ кардаем. яке он дар пажӯҳишгоҳи гинекологии шаҳри Душанбе ва дигаре дар беморхонаи Қарияи Болост. дар ин ҷо мо иқтидори 40 киловаттсоатро насб кардем. дар Қарияи Боло бошад иқтидор ба 120 киловаттсоат баробар аст. акнун наздик ба 4 сол мешавад ки 192 панели офтобии талаботи бинои асосии таваллудхонаро бо барқи ройгон таъмин мекунад. барои фаъолияти бенуқсони панелҳо дигар чизе лозим нест ба ҷуз аз назорат. ҳатто дар рӯзҳои зимистон ҳавои абрнок низ ин ҷо қувваи барқ истеҳсол карда мешавад ба ҷуз аз шабона. аз сабабе ки амалисозии таҷрибаи истеҳсоли барқ аз офтоб дар Тоҷикистон қадамҳои аввал буд, барои амалисозии тарҳи ба истилоҳ нерӯгоҳи офтобӣ ширкати масъули сохтмон Марубени муҳандисонро аз Япония ба Тоҷикистон сафарбар кард. чунин лоиҳаҳоро мо дар 8 давлати ҷаҳон амалӣ намудем ва талабот ба чунин панелҳо имрӯзҳо хеле зиёд шудааст. кишварҳое низ ҳастанд ки барои гузариши пурра ба барқи офтобӣ талош доранд. ширкати Марубени дар минтақаи Африқо, Осиё ва Амрико низ чунин лоиҳаҳоро амалӣ кардааст. таҷриба ҳосил гардид, иқтидор омӯхта шуд, шароит ва мавқеъ низ тағйир ёфт. технологияи истеҳсоли нерӯи барқи офтобӣ ҳам пешрафт кард. инчунин Тоҷикистоне ки дар соли 2008 барои таъминоти сокинони худ бо барқ дасти норасо дошту воридоти нерӯ имконопазираш буд, имрӯзҳо таваҷҷӯҳи на танҳо минтақа балки абарқудратҳоро низ дар самти энергетика ба худ ҷалб кардааст. ҷон Керри, котиби давлатии Амрико, дар доираи сафари худ ба Тоҷикистон моҳи ноябри соли 2015 на танҳо масоили суботи минтақа ва ҳамкории дуҷонибаро дар чорчӯбаи сиёсат, балки гуногунрангӣ ба даст овардани нерӯи барқро низ бо президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон баррасӣ намуд. мо имрӯз масъалаи сиёсат дар соҳаи энергетика ва қувваи барқро бо ҷаноби президент баррасӣ намудем. хусусан мушкилотеро ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон бо он рӯбарӯ шуда бо баъзе кишварҳои минтақа мушкилиҳои хоса дорад. аз ҳамин хотир бо масъалаи диверсификатсия ё худ гуногун намудани сарчашмаҳои таъминоти барқро дар ҷумҳурии Тоҷикистон муҳокима намудем, то он ки дар 5 соли оянда мо тавонем лоиҳаҳоеро амалӣ созем ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон имконияти таъмини аҳолии кишвар ва ҳам Афғонистонро бо энергия бидиҳад. пас аз 15 рӯзи сафари ҷон Керри ба Тоҷикистон, санаи 20 ноябри соли 2015 миёни агентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалии USAID ва вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон ёддошти тафоҳум ба имзо расонида шуд. зеро Иёлоти Муттаҳида тасмим гирифтааст то бо Тоҷикистон доир ба сиёсати энергетикӣ ва рушди гуногунии энергия ҳамкорӣ намояд.
барои ҷумҳурии тоҷикистон кадом таҷрибаи амрико дар самти энергия муфид ва суд дошта буда метавонаду гуногунии энергияро дар кишвар чӣ гуна рушд додан мумкин аст? ҷавоби ин суол моро ба штати Калифорнияи Амрико бурд. инҷо зебошаҳри назди соҳили Сан-Диего дар қисмати ҷанубу ғарбии штати Калифорния аст, ки бо Мексика ҳамсарҳад аст. шаҳре, ки бо дар назардошти минтақаҳои атрофаш аҳолии он беш аз 3 миллионро ташкил карда, пас аз бузургшаҳри Лос-Анҷелес дуввумин шаҳри сернуфуз маҳсуб ёфта дар соҳилҳои уқёнуси Ором мавқеъ гирифтааст. маҳз ҳамин шаҳре, ки аз рӯи масоҳат ҳаштумин шаҳри калонтарин дар амрикост иқдом дорад то гуногунрангии энергияро дар самти нерӯи алтернативӣ барои дигар штатҳои амрико собит созад. сокини шаҳрчаи Энсенитас дар атрофи шаҳри Сан-Диего доктор Эйлин Натузи иқдом гирифтааст, ки аз хизматрасонии ширкатҳои барқи худро мустақил созад. ин ҳам бошад наст бо васли панелҳои офтобист, ки барқро барояш ройгону ӯро аз пардохти ҳармоҳии ҳаққи истифодабарии нерӯ озод месозад. ӯ дар заминаи холӣ ба барқи алтернативӣ гузашт накардааст, зеро натиҷаи тадқиқотҳои гузаронда Эйлинро мутмаин сохт, ки на танҳо ӯ балки муҳити атрофаш низ манфиат мебинад. I have pretty progressive neighbors here in Encinitas, and my neighbor just to the north of me is actually very interested in seeing the whole process. маълумоти бисёре доранд. инчунин барои гузаштан ба барқи офтобӣ ҳам ҳавасманд ҳастанд. дар ин ноҳия нафарони зиёде ҳастанд, ки барвақттар панелҳои офтобиро насб карда буданд. аслан мо ду ҷанбаро фикр мекунем: сарфаи маблағ ва тозагии муҳити зист. табре шумо дидед, ман панелҳоро болои боми хонаам насб кардам. пас аз оне ки 60 рӯзи омӯзишу таҳқиқ аз ҷониби мутахассисони ширкати Селиван ба итмом расид, мушаххас гардид, ки барои таъмини пурраи манзили зисти доктор Элин Натузи бештар аз 10 панели офтобӣ лозим аст. акнун гурӯҳи мутахассисон таҷҳизоти заруриро овардаю паси насби онанд. A 2.8 kilowatt system in AC. дар ин ҷо иқтидори 12 киловаттсоатро мо насб кардаем, ки ҳамагӣ аз 12 панел иборат аст. агар моҳонаашро ҳисоб кунем, ин панелҳо метавонанд дар як моҳ озодона аз 400 то ба 500 киловаттсоат қувваи барқ истеҳсол кунанд. нерӯи истеҳсол мегардида ба $150 баробар мешавад. акнун барқ дар хонаи профессор Эйлин ройгон шуду соҳибхоназан аз пардохти ҳармоҳаи $150 ба пуррагӣ озод гардид. аммо барои ба даст овардани мустақилияти энергетикӣ соҳибхоназанро лозим омад, ки камтар аз $10,000 хараҷоти нақд кунад. барои гирифтани қарзҳои имтиёзноки давлатӣ ӯ ниёзмандие надошт. агар дар миён ягон дигаргунӣ нашавад, ба ҳисоби ман дар 4-5 сол метавонам, ки маблағи хароҷот кардаамро рӯпӯш кунам. ҳар коре ки болои бом рафта истодааст, ширкат 10 сол кафолат медиҳад. кафолати панелҳо бошад аз 25 сол иборат аст. таҷҳизоти боқимонда аз қабили конвертер 10 сол муҳлати истифодаи бенуқсонро дорад. агар дар ин муддат ягон камбудии техникӣ рух диҳад, кормандони ширкат омада онро ройгон таъмир мекунанд. ширкати Селиван дар штати Калифорния яке аз ширкатҳоест, ки ба насбу васли панелҳои офтобӣ машғул аст. аз оне ки таваҷҷӯҳи сокинон ба барқи офтобӣ дар ин гӯшаи амрико бештар аст, ин ширкат имтиёзу таҳфифҳои худро пешниҳод мекунад. ширкати мо дар шаҳри Сан-Диего ба 4500 хонавода хизмат мерасонад. инчунин калонтарин биноҳои ҳукуматиро низ мо ба барқи офтобӣ гузаронидаем. дар баробари ин донишгоҳҳо низ барои истифодаи барқи офтобӣ ба мо муроҷиат мекунанд. чанде пештар мо яке аз бандарҳои шаҳрро низ ба барқи сабз гузаронидем. дар умум 70% хизматрасонии мо ба аҳолӣ рост меояд, 30% боқимонда ба корхонаю муассисаҳо. дар ин гӯшаи амрико ҳар нафаре ки хоҳад ба барқи офтобӣ мегузарад, сарфи назар аз он ки ӯ дорост ва ё камбизоат. зеро заминаи қонунӣ фароҳам оварда шудааст ва дастгирии молиявӣ аз ҷониби ҳукумати федералӣ роҳандозӣ шудааст. дар баробари ин панелҳоро аз ширкатҳо тариқи қарзӣ низ дастрас кардан мумкин аст. аз муштарӣ бошад, ҳамагӣ хоҳиши гузариш лозим асту фармоиш.
имрӯзҳо нархи панелҳои офтобӣ хеле поён рафтааст. инчунин роҳҳои гуногуне ба даст овардани он низ мавҷуд аст. барои мисол мо метавонем аз бонкҳо қарзҳои имтиёзнок гирем ва ё тариқи лизинг панелҳоро дастрас кунем. дар мо барномаҳои гуногун амал мекунад. шахсан барои ман тариқи нақд харидорӣ кардани панелҳои офтобӣ қулай буд. дар амрико барои дастгирии мардум ва гузориши онҳо ба энергияи аз сарчашмаҳои барқароршаванда воситаҳои гуногун пешбинӣ гардидааст. дар ин самт кредити давлатӣ ва кредитҳои иёлотӣ амал мекунанд. имтиёзҳо дар ин самт зиёданд. мо ба мардум мефаҳмонем онҳо кадомеро хоҳанд интихоб мекунанд. ҳукумати шаҳри Сан-Диего тасмим гирифтааст, ки то ба соли 2035 шаҳрро пурра ба барқи алтернативӣ гузаронад. ин дар ҳолест, ки нерӯгоҳои штати Калифорния обиянду бодию ҳаматомӣ. анин бино департаменти хизматрасонии ҳифзи муҳити зист дар назди ҳукумати шаҳри Сан-Диего аст. тамоми сиёсати экологӣ ва энергияи сабзи шаҳр ҳаминҷо таррезӣ шуда дар амал татбиқ мегардад. яке аз аввалин нишоте, ки ба пуррагӣ ба барқи офтобӣ гузашт, ҳамин биност. болои боми иморат ва таваққуфгоҳи автомошинаҳо пур аз панелҳои офтобист. то ба муҳлати муқарраршуда 2035 бояд, ки дар штати Калифорния фаъолияти нерӯгоҳои атомӣ боздошта шаванд. ивазкунандаи чунин нерӯгоҳо панелҳои офтобию турбинаҳои бодӣ будааст. аммо аз сабабе ки ҳоло иқтидори истеҳсоли қувваи барқ аз нерӯи офтоб таъминкунандаи талабот нест, дар назар аст, ки стансияҳои калонҳаҷм сохта шавад. бо фаъолият пардохтани яке аз калонтарин нерӯгоҳи офтобӣ дар шаҳри Сан-Диего дар соли 2016 пешбинӣ шудааст. дар айни ҳол мо бо ширкати Сан Эдисон ҳамкорӣ дорем. онҳо нақша доранд, ки стансияи офтобии иқтидори 6 мегаватт доштаро сохта тобистони соли 2016 ба истифода диҳанд. 50% маблағи хаҷмешударо ҳукумати шаҳри Сан-Диего пардохт мекунад. тибқи ҳисобҳо дар муддати 20 сол мо метавонем маблағи харҷ кардаамонро рӯпӯш намоем ва мардуме, ки аз барқи изгоҳи нави офтобӣ истифода мебарад, аз ҷониби давлат аз тахфифҳо бархурдор мешавад. And we just realize a reduced cost over the 20-year life of the contract. нерӯгоҳои офтобӣ масоати бузургдошта дар амрико ба тозагӣ ба нақша гирифта нашудааст, балки нерӯгоҳое ҳастанд, ки иқтидори истеҳсолиашон хеле баланд аст. амрико тавош дорад то дар самти истеҳсоли нерӯи барқи офтобӣ аз чин ҳам пешрафта бошад, зеро дар ин самт маҳз ҳамин ду кишвар дар рақобатанду аз офтобу бод на бо киловатту мегаватт, балки гигаваттҳо соат нерӯи барқро мегиранд. ширкати Элбарадо дар шаҳри Сан-Диего ғайридавлатист, аммо дар асоси додугирифт бо ҳукумати ин шаҳр фаъолият карда сокинонро бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин месозад. аз ҳамин хотир яке аз иншооти ҳаётан муҳим дар шаҳр ба ҳисоб меравад, вале зарфи чанд соли охир аз сабаби баланд будани арзиши нерӯи барқ қимати об ҳам барои сокинон баландӣ мекард. ягона роҳи поён бурдани арзиши об дар насби панелҳои офтобӣ дида шуд. ин панелҳои офтобиере ки шумо инҷо мебинед, барқи он барои таъминоти талаботи корхона басандагӣ мекунад. пеш аз ин нархи обе ки мо ба мардум медодем каме қиматтар буд, чунки арзиши нерӯи барқ қимати онро гаронтар мекард. акнун ки мо ба барқи офтобӣ гузаштем, дастрасӣ ба оби тозаи ошомиданӣ ба мардум арзонтар шуд. ҳоло ҳам мо аз шабакаи умумии шаҳрӣ қувваи барқ мегирем, чунки барои фаъолияти пурраи корхона фаъолияти тамоми механизмҳо зарур аст. ин панелҳо ҳудуди 75% барқи ин ҷо масраф мешударо истеҳсол менамоянд. иқлими Калифорния аз иқлими Тоҷикистон танҳо бо рутубати ҳавояш фарқият дорад. ҳавои мӯътадил то ба 330 рӯзи офтобӣ ҳамон имконеро фароҳам овардааст, ки ба иқтидори зарурӣ нерӯи барқи офтобӣ истеҳсол карда шавад. агар дар чанд соли гузашта сохтмони нерӯгоҳои барқи офтобӣ хараҷоти бештареро талаб мекарду панелҳо низ иқтидори заифтар доштанд, аммо имрӯзҳо бо пешрафти технология аз як панел то ба 2.5 киловатт-соат нерӯи барқ гирифтан мумкин аст. маҳз ҳамин аст, ки истеҳсоли барқи офтобӣ то рафт арзон ва дастрастар гардидааст. панелҳое ки дар шаҳрҳои Калифорния насб карда мешаванд, истеҳсоли ҳамин штатанд. хубии кор инҷо дар он аст, ки ширкатҳои хизматрасонӣ таъсис ёфтаю баҳолӣ ва корхонаи муассисаҳо шарномаҳои толонӣ мебандад, ки ҳам истифодабаранда манфиатдор асту ҳам иҷрокунанда.
All of our panels are made in North America. Kyocera is a Japanese company. тамоми панелҳои мо дар амрико истеҳсол шудааст. барои он ки мо панелҳоро интихоб кунем, талаботҳои худро мегузорем. аз он ҷумла ширкат бояд ки давоми 25 сол дар рақобат истодагарӣ карда тавонаду панелҳояш кафолат дошта бошад. зеро мо мехоҳем ба муштариёни худ моли хушсифатро пешниҳод кунем. вақте ки ин панелҳо насб карда мешаванд, барои нигоҳубини онҳо вақти зиёде лозим нест. барои фаъолияти хуби таҷҳизот, муштарӣ бояд онро тоза нигоҳ дорад. агар ки онҳо ин корро мустақилона карда натавонанд, мо ба таври ройгон анҷом медиҳем. дар системае ки мо онро насб мекунем, ягон нуқсони техникӣ намешавад, чунки мо онро якчанд маротиба санҷида кафолат медиҳем. пардохти аз 15 то ба 18 ҳазор доллари ҳар моҳа барои истифодаи барқи шабакаи умумии шаҳри Сан-Диего, Ҷингейс роҳбари мактаби таълимоти диниро водор сохт ки ба сарфакорӣ гузашта буҷаи муассисаашро ғанӣ созад. аммо омӯзиш нишон дод ки барои таъминоти пурраи муассиса бо барқи офтобӣ харҷи бештар аз $1 миллион лозим аст. ин маблағ барои муассиса хеле гарон буд, вале роҳаш пайдо шуд. зеро писари роҳбари ширкати Solar Panels инҷо таълим мегирифт. барои харидории панелҳои офтобӣ мо аз бонк каме маблағ қарз гирифтем ва вақте одамон фаҳмиданд ки мо иқдоми гузариш ба барқи офтобиро дорем, онҳо низ ба мо кӯмаки хайравӣ карданд. дар умум мо $1,300,000 масраф кардем. пас аз оне ки дар тобистони соли 2015 болои боми мактаби таълимоти динии шаҳри Сан-Диего батарҳои офтобӣ насб карда шуданд, масъулияти назорати кори дастгоҳҳои офтобӣ ба зиммаи муҳандиси ҷавон Барбара Эсин вогузор гардид. дар ин муассиса мо 1101 дона панели офтобӣ насб кардем. иқтидори энергетикии ин панелҳо аз 320,000 ватт иборат аст, вале ин иқтидор ба пуррагии талаботи муассисаро қонеъ карда наметавонад. ҳоло ҳам 15% барқи истифода мегардида аз ҳисоби шабакаи энергетикии шаҳрӣ аст, вале барои мо муҳим он аст ки системаи насб намудаи мо фаъолияти самаронок дошта бошад. барои ҳамин ҳам назорати кори онро ширкат ба ман вогузор кардааст. can also watch meters go backwards, which is quite exciting for many of our customers. It just shows us proof as маблағ пайдо гардид, панелҳои офтобӣ насб карда шуданд ва инчунин хароҷоти барзиёд ҳам аз миён бардошта шуд. акнун ин муассисаи таълимӣ аз офтоб манфиати молиявӣ ҳам дида истодааст, зеро дар ин кишвар барои истифодабарандагони барқи офтобӣ на танҳо қарзҳои имтиёзноки давлатӣ, балки низоми мушаххасшудаи манфиатбинӣ ҳам матраҳ шудааст. ҷараёни кор чунин аст. нафаре ки батареи офтобӣ ва ё турбинаи бодӣ насб карда барқи аз талаботи худ бештар истеҳсол менамояд, онро бо истифода аз ҳисобкунак ба шабакаи умумии шаҳрӣ интиқол медиҳад. дар охири моҳ ҳар киловаттсоат нерӯ ҳисобида шуда ширкати барқи онро харидорӣ мекунад. маблағи барқи интиқолёфтаро ё давлат ва ё ширкатҳои таъминкунандаи барқ ба соҳибони панелҳои офтобӣ ё турбинаҳои бодӣ пардохт мекунанд. мо барқи зиёдати истеҳсол мешударо ба шаҳр медиҳем. онҳо дар навбати худ ба мо имтиёзҳо пешниҳод менамоянд. имтиёзҳо метавонад гуногун бошанд. агар мо хоҳем ба мо маблағи барқро пардохт мекунанд, агар ки не, онҳо хизматрасониҳои коммуналии муассисаи моро пардохт менамоянд. агарчи муҳандис Барбара Эсин корманди муассисаи таълимоти динӣ набошад ҳам, вале ба хубӣ медонад ки насби панелҳои офтобӣ ба ин муассиса то куҷо манфиат овардааст то муҳити атроф ҳам аз ҳар гуна олудагиҳо эмин мондааст. муҳимтар аз ҳама эҳтиёҷот бароварда шуду манфиати молӣ ҳармоҳа аст. шумо тасаввур кунед ки пас аз гузоштани чунин панелҳо муҳити атроф то куҷо фоида мебинад, чунки ин гуна таҷҳизот ягон намуди гази зараррасонро ба фазо партофт намекунад. инчунин мо ҳисоб кардем ки низоми нави тавлиди барқ ба ин муассиса $4 миллион фоида мерасонад. то насби панелҳои офтобӣ ҳар як бинои ин муассиса ҳар моҳе $3,000 барои барқи истифодашуда месупоред. акнун ин муассиса аз дигар мактабҳо дар самти ҳифзи маблағҳо бартарии зиёде дорад. мушоҳидаи шаҳр ва суҳбат бо сокинон маълумамон кард ки ҳар як сокини штати Калифорния талоши мустақил шудан аз хизматрасониҳои шабакаҳои барқиро доранд. зеро бо ин роҳ онҳо на танҳо маблағ намесупоранд, балки аз ҳукумати федералию штат манфиати молиявию имтиёзҳои гуногун низ мебинанд. дар ин радиф дар гузариш ба энергияи сабз саҳмгузорӣ менамоянд. We kind of like San Diego, we have our own gradual green energy for our own home.
истифодаи панелҳои офтобӣ барои мо хеле қулай аст. Бо барқи панелҳо мо метавонем ҳама кори рӯзгордориамонро анҷом бидиҳем. ҳатто обро бо он гарм мекунем. ҳама таҷҳизоте ки дар манзили мо ҳаст ҳамон гунае кор мекунад ки бо барқи умумиштатӣ кор мекард. инчунин ман метавонам автомошинаи худамро ки он низ электрикӣ аст аз барқи сабзи болои бомам нерӯ бидиҳам. ман фикр мекунам ки барқи алтернативе барои сокинони шаҳри Сан-Диего хеле афзалиятҳоро медиҳад. We will get educated in how to watch to see how the system is working. колорадо штате ки дар қисмати марказии амрико ҷойгир асту иқлим ва табиаташ аз тоҷикистон тафовути камтаре дорад, аммо мардумонаш барои бароварда кардани талаботи барқии худ хеле талош доранд. маҳз ин аст ки боғҳои панелҳои офтобиро таъсис доданду ба таъмини эҳтиёҷоти худ бо нерӯ даст ба кор гирифтаанд. пирамард Стивен нафақахӯр сокини штати Колорадо аст. ӯро касе барои гузариш ба барқи сабз водор накардааст. ӯ худ иқдом гирифтаю барои беҳдошти муҳити атрофаш маблағҳои зиёде сарф мекунад. мақсади асосии он нест чун шаҳрвандони Калифорния мустақил шудан аз шабакаҳои барқию бо ин восита эътироз нишон додан ба ифлоскунандагони муҳити атроф аст. Hello, I am Steve Stevens. I live here in Golden, Colorado. салом ба шумо дӯстони тоҷикистони ман Стив Стивенс ҳастам, сокини шаҳри Голдени, штати Колорадо. шаҳрчаи ман қариб 2000 метр аз сатҳи бар боло аст. хонаи ман дар ҳамон гуна баландие сохта шудааст ки шаҳри Душанбе дар чунин баландӣ ҷойгир аст. иқлими ин ҷо низ чун иқлими кишвари шумо аст, вале мутаассифона тағйироби иқлими сайёра ҳамаи моро безобита кардааст. As Dushanbe, Tajikistan. So the weather probably similar. аз оне ки чанде аз нерӯгоҳҳои асосии штати Колорадо бо ангиш фаъолият доранд, олдашавии муҳити атроф изтироби асосии Стив Стивенсро бештар кардааст. аз ҳамин хотир ӯ барояш муҳити тозаеро дар манзили зисташ сохтааст. ман ҳаракат карда истодам ки бештар аз ҳама нерӯи офтобро истифода барам, чунки ман фарзандон ва набираҳо дорам. барои оне ки инсоният ба ояндагони худ муҳити безарарро боқӣ гузорад, зарурати даст кашидан аз истифодаи ангишту нафт пеш меояд. агар ҳолати имрӯза бо ҳамин сурат идома кардан гирад, аниқ аст ки набирагони ману шумо дар ҷаҳони тоза зиндагӣ кардан наметавонанд. пас чӣ зарар доштааст ки мо барқро аз ангишнию аз офтоб истеҳсол намоем. ана ин манзараи иҳоташуда каме дуртар аз хонаи Стив дар дигар гӯшаи штати Колорадост. муассисони ин мавзеъро боғи офтобӣ номгузорӣ кардаанд. ин боғ бо тасмим ва маблағгузории худи сокинон бунёд ёфтааст, ки он низ ба хотири гузаштан ба энергияи сабз аст. ин пойгоҳ сокинони атрофро бо барқи шабонарӯзӣ ба пуррагӣ таъмин мекунад. панелҳои ин мавзеъ бештар аз 500 киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол менамояд, ки аз он 300 хонавода истифода мебарад. пештар аз ин онҳо барқи обӣ ё аз ангишт истеҳсол мешударо истифода мебурданд. акнун ба хотири ҳифзи муҳити зист аз он даст кашида истоданд. барои мо таъсиси чунин пурӯжаҳо ҳоло қадамҳои нахустин аст. айни ҳол мо дар марҳилаи ҳавасмандсозии мардум қарор дорем. мо ба сокинон бартариятҳои панелҳоро мефаҳмонем. ширкати Саншер дар штати Колорадо айни ҳол 4 адад чунин боғҳои офтобиро бо маблағгузории сокинони шаҳрчаи Колорадо Спрингс таъсис додааст, ки иқтидори маҷмӯи он ба 11.5 мегаватт-соат баробар будааст. ҳамсарон Ранд Гедас ва Ҷуди Афреда яке аз нахустин нафаронеанд, ки барои таъсиси чунин стансияҳои барқи офтобӣ маблағгузорӣ кардаанд. бо сармояи гузоштаашон онҳо давоми 2 даҳсолаи оянда нерӯи арзон ва бидуни афзоиши нарх барқи тоза мегиранд. барқе ки мо истифода мебарем 15% арзонтар аз нархи барқи бо ангиш истеҳсол мешудааст. шартномаи мо аз 20 сол иборат аст. дар ин муддат агар барқи обию ангиштӣ ба маротиб боло равад, ҳам мо бо нархи имрӯза барқ мегирем, ки ҳоло он 15% арзон аст. хароҷоти мо дар ин муддат пурра рӯпӯш мешавад. нигоҳубини боғи офтобиро ташкилоти ҷамъиятӣ ва ширкати Саншере, ки панелҳои офтобиро насб кардааст, бар ӯҳда дорад. рӯзҳои зиёди офтобӣ дар ин ҷо низ чун Тоҷикистон аст, ки он имкон медиҳад то иқтидор пурра ба кор бурда шавад. We have
дар штати Колорадо ин гуна пурӯжаҳо бо самар кор карда истоданд. Агарчи ҳарорати ҳаво дар мо пасттар бошад ҳам, вале рӯзҳои офтобӣ зиёд аст. То ҷое ман медонам дар Тоҷикистон низ ин гуна шароит мавҷуд аст. Аз таъсиси чунин боғҳои офтобӣ сокинони кишварӣ шумо ҳам метавонанд фоидаи хубе бинанд. шар нест ки сокинони штати Колорадо дастаҷамона маблағгузорӣ карда ба истилоҳ боғҳои калонҳаҷми офтобиро таъсис бидиҳанд, балки имкон доранд то дар алоҳидагӣ низ панелҳоро болои боми худ насб карда аз офтоб нерӯ бигиранд. ба ҳисоби миёна талаботи рӯзонаи ҳар як манзили истиқоматии шаҳрчаи Колорадо Спрингс 5 киловатт-соатро ташкил мекардааст. It's going to depend on, how much electricity your home uses. шумораи панелҳо дар манзили сокинон аз талаботи онҳо бо барқ вобастагӣ дорад, аммо таъсиси боғҳои офтобӣ чӣ қадаре ки калон бошад, ҳамон қадар арзон меафтад. Дар манзилҳое ки талаботашон 4-5 киловатт-соат аст, хароҷоти онҳо ҳудуди $10,000-12,000-ро ташкил медиҳад. Вале давоми якчанд сол хароҷоти онҳо пурраро пӯш гардида, дар оянда барқашон ройгон мешавад. However, that would be paid, and then the customer would get the savings on the bill credits, making savings over time. барои таъсиси нерӯгоҳи офтобӣ сокинон маблағҳоро бо ҳар роҳу восита месупориданд. бештар ҳамонҳое ба таъсиси боғи сабззамина гузоштанд ки имкони насби панелҳоро болои боми манзилашон надоштанд ва ё гузоштан намехостанд. Ҷулия Фреда ҳамсараш Рангедосро водор кардааст ки сармоягузорӣ ба лоиҳаи барқи сабз ба манфиати онҳост. дар навбати аввал мо ба маблағи $1,000 депозит гузоштем. пас аз ин боз ҳар моҳа каме дигар супоридем ва кредити имтиёзнок низ гирифтем. акнун мо маблағи барқро ба ширкати Саншер месупорем, на ба шабакаи барқи Колорадо. стансияҳои барқи офтобӣ дар штати Колорадо на танҳо дар мавзеъҳои ҳамвор, балки дар доманакӯҳо низ сохта шудааст то самаранок истифода мегарданд. Вале асоси воқеи рушди ин соҳаро бошад, заминаҳои дар қонунгузорӣ фарҳам овардашуда муҳайё кардааст. мо дар доманакӯҳо низ чунин боғҳои офтобиро таъсис додем. агарчи ноҳияҳои баландкӯҳи мо каме хунуктар аст, панелҳои офтобӣ фаъолияти хеле хуб доранд, чунки барои панелҳои офтобӣ муҳим он нест ки ҳарорати ҳаво чӣ қадар аст. муҳим рӯшноӣ ва нури офтоб аст. дар соли 2010 иёлоти Колорадо қонуне қабул кард ки дар асоси он ҷамоатҳо имкони таъсиси чунин боғҳои офтобиро пайдо карданд. ба истилоҳ кредитҳои бонкӣ барои талабгорони панелҳои офтобӣ дар ҳама штатҳои амрико дастрас асту илова бар ин қарзҳои имтиёзноки федералӣ низ амал мекунад ки он ба хотири рушди энергияи сабз пешбинӣ шудааст. ширкатҳои хизматрасон бошанд ба муроҷиаткунандагон маҳз ҳамин гуна нозукиҳоро фаҳмонида ба онҳо роҳҳои дастрасии маблағ ва ё панелҳои офтобиро пешниҳод менамоянд. In the United States right now, we have what's called the incentive tax credit. дар иёлоти муттаҳида як намуди қарзи имтиёзноки давлатӣ амал мекунад ки он бевосита ба хотири дастгирии шаҳрвандон барои гузариш ба барқи сабз пешбинӣ шудааст. тамоми шаҳрвандони Америка аз он истифода бурда метавонанд. пас аз оне ки шаҳрванд манзили худро ба барқи алтернативӣ мегузаронад, аз пардохти баъзан андозҳо ба пуррагӣ озод мешавад. инчунин ширкати Саншер ҳам дар навбати худ имтиёзҳоро пешбинӣ кардааст, масалан дастрасии панелҳо ба тариқи қарзӣ. On your home, rather they can pay us monthly and it's a little bit cheaper, more affordable option. бо мудохилаи давлат барқи офтобӣ дар амрико ҳамчун соҳаи мустақили афзалият дошта рушд карда истодааст. ширкатҳои дар ин самт кор мекарда беш аз 5600 ададро ташкил мекунанд ки ҳудуди 145000 корманди он дар рушди истоҳа фаъолият доранд. дар моҳи августи соли 2014 иқтидори барқи офтобии амрико наздик ба 16 гигаватт афзоиш ёфт. Калифорния, Аризона, Каролинаи ҷанубӣ, Массачусетс ва Нью-Ҷерси ҳамон штатҳои пешсафеянд ки барои афзоиши иқтидори энергияи офтобӣ миёни ҳам дар рақобатанд. яке аз бартариятҳои истифодабарии нерӯи барқ дар амрико дар он аст ки ин кишвар низоми 110 волтаро роҳандозӣ кардаасту таҷҳизоти электрикӣ низ мутобиқ ба он истеҳсол ва ё воридот карда мешавад. аммо дар Тоҷикистону дигар кишварҳои пасошӯравӣ низоми 220 волта амал мекунад. аз ҳамин хотир барои истифодабарандагони барқи офтобӣ дар мо каме сариштакорӣ лозим меояд. Тоҷикистон кишварест ки рӯзҳои офтобӣ хеле зиёд дорад. иқлим низ барои истеҳсоли нерӯи барқ аз офтоб мусоидат мекунад.
خوبی کاری پنل‌های آفتابی در آن است که برای گرفتن نیرو مهم آن است که آفتاب سوزان بالای آن پورا نورافشانی کند. روشنایی روز بسنده است تا برق ضروری را به دست آورد. натиҷаи тадқиқотҳои илмӣ нишон додааст ки тоҷикистон вобаста ба чигунагии равандҳои метеорологӣ аз 280 то ба 330 рӯзи офтобӣ дорад ки дурахши солонаи хуршед аз 2100 то ба 3170 соатро ташкил дода зичи нурҳои офтоб зиёда аз 1 киловатт-соат нерӯро дар ҳар метри мураббаи фазо ниҳон кардааст. дар ин ҳол имкон аст ки неъмати табиатро дар тоҷикистон ба таври фароғ истифода бурда дар як сол то ба 25 миллиард киловатт-соат нерӯи барқи офтобӣ истеҳсол кард. пас аз омӯзиши мушоҳидаи истифодабарӣ ва истеҳсоли нерӯи барқи офтобӣ дар чанде аз штатҳои амрико мо ба хулосае омадем ки ин гуна иқдомро дар тоҷикистон низ ба хубӣ роҳандозӣ кардан мумкин аст. зеро аз офтобе ки барои сайёра нури он басанда аст, чаро шаҳрвандони кишварҳои зиёде талаботи энергетикии худро қонеъ мекарданду мо не? аммо барои он ками хараҷот лозим аст то шаҳрвандони тоҷикистон низ тавониста бошанд дар алоҳидагӣ ҳам бошад худро бо барқ таъмин конанду сарбории барзиёдро дар мавсимҳои гуногуни сол аз шабакаҳои барқии кишвар бардошта созанд. тоҷикистоне ки иқтидори азими гидроэнергетикӣ дораду дар сохмони хати баландшиддати минтақавӣ каса ҳазор дастан дар кор аст, на танҳо давлат, балки ҳар шаҳрванди мамлакатро низ лозим аст то дар болоравии нуфузи кишвар иқдом бигирад. зеро дар ояндаи нашандондур ҳар 1 киловатт-соат нерӯи барқи тозаи экологӣ ба тоҷикистон имкони даромади бештаре диданро медиҳад. дар ин филм моҳиди истеҳсол ва истифодабарии барқи офтобӣ аз чанде иёлати амрико бароятон маълумот додему ҳолати он ҷоро бо кишвари худ каме муқоиса кардем. дар филми оянда бошад мо аз истеҳсоли барқи бодӣ нақл хоҳем кард ки табиат барои тоҷикистон ҳамон суръати бодеро низ арзонӣ доштааст ки онро мо ба манфиати худ истифода бурда тавонем, вале бо истифода аз таҷрибаи кишварҳои дар ин самт пешрафт карда